Салом алейкум ба ҳама халқи тоҷик. Салом алейкум ба он касоне ки дар ҳамин видеои моро тамошо доранд. Умедворам ки ҳамату сиҳату саломат ҳастед. имрӯза видеои мо дар бораи пулкоркунӣ аз интернет. Программаро пештарак касое ки дидагӣ набошанд дар канали мо бидироянд, пештарак тарзи кор карданашро нишон додагӣ бидем. имрӯз хостем ки яъне пул партофтанашам нишон бидиҳем. намедонам программа медироем. касоне ки дидагӣ нестанд видеои пештара бинанд. мақсад ки программаи нағза ягон қиёнӣ надора. намҷа 161 рубл кор кардагем. дӯстони азиз, ҳамира мо дар мобилни телефон, яъне ки дар номерои телефони худмон мепартоем. яъне нигаҳ кунед тарзи партофтанаша навивода мемонед. дӯстони азиз, намҷа чанд намуд картаҳо ҳаст. ман мобилниша вибрат мекунам, номерота мечинӣ, ман номерои худмон мечинам. инҷа сума мезанем 161 рубл номероро. что-то неправильно гуфтесте. ҳозир меёбемаш ошибкаша. инҷа номероро дар пеш плюс мондагием, пешаи 7 барои ҳамон вай кеса плюса мегирем. иначе хеле дидем заявка успешно создан. дӯстон, дарав намегзара. мақсад ки где-то ним соат 1 соат баъд мегзара. яъне мо нишон медиҳем гузаштагишам. хеле 64 копейка. инҷа дӯстони азиз, заявка подано, яъне ки пул рафт. мо видеоро стоп кардем, яъне дальше съёмка кардем. дӯстон, пули мо гузашт. ҳозир нишон медиҳем. ина тарафи поёнда нигаҳ кунед. выплата на счёт мобильный телефон на номеро произошел успешно. 161 рубл гузашт. программаи нағза. касоне тамошо доред, то охир видеоро тамошо кунед. ина тарафи боло хеле ки 161 рубл дар бологиш буд, 64 копеек шумон. ина 161 рубл тагиш, яъне ки мо ай ҳамин программа ҳамиқа гузарондем дар худмон. ман бори аввал кор кесам. ҳозир чишам нишон медиҳем.
шоти гузаштаги шаъни чеке ки дар телефон рафтаги иҷа ҳамин программа худаш комиссия дора. любой программаҳо комиссия дора, бе комиссия намешавад. идрони теле2 худмо дуромадем, историяша мебинем. яъне ин тарафи боло 1,5 рублаш не, ина диюмаш 149 рубл. мақсад комиссия кард дар телефони мо гузашт. рости иҷа симкартаи ман ҳар рӯз чанд рублея минус мена, 3 рубле 4 рубле. ана комиссияш 7 рубле программара 149 рубл гузаштаг. иҷа як чанд рублша ҳамин симкартаи худам минус карда. дӯстони азиз, видео программаи беҳтаринае. касоне ки ма хушид видеои мо, подписатсияҳои худро дареғ надоре ва лайкҳои бобигира зер кунед. мо бошем доим видеоҳои нав карда барои шумо тайёр карда мепартоем. боқи паноҳ ту ба худо.